Нагӯй, это ба худо, настроение нешта, нестака наби. Чия мақсад тагалза, чӣ Мақсади ман, ҷура, ҳамин Инстаграма фурӯхтанӣ. Та ки мефурӯшам, бегуна ки шинос? Касе ки гираша. Чанд ха мефурӯшава? 120 000 урусӣ. Ба фикрам, подписчикот хеле, чанд та подписчикот? 12 дона. Нагӯ, 12 та, 120 000 русӣ. Хай, бача, фикр. Кадом беяд видео чия мехарад, Инстаграм мехарад? Ака, ами ту намедонӣ, ами. Чия намедонӣ? Ами Ютуб 80 фоизш беақл. Натури.